салому дуруди бе поёни соли якояки шумо дӯстдорон ва алоқамандони варзиш, бахусус варзиши муҳорибаҳои мехта. имрӯз хостем як видеои атрофи муҳорибае ки чанде пеш миёни варзишгари шикастнопазири тоҷик Сарварҷон Ҳомидов ва Магомед Магомедов ки рӯи кор омада буд, як видеои хурдакаки карда бошем ва бубинед ки пас аз ҳамин рақобат, пас аз ҳамин ҳалномаи доварон, пас аз хулосагирии тамоми ҳамон ҳайати кории ширкати PFL, тамоми коршиносони соҳа атрофи қарори доварон як норӯзигӣ ва ҳамон фикру ақидаҳои худро навишта карданд ки набояд ба чунин сурат яъне ин кор мегирифт, вале қарори доваронро фикр мекунам касе тағйир дода наметавонад, чаро ки онҳо аллакай хулосабарорӣ карданд ва ҳар касе ки масалан фикру ақидаи худро карда бошад, дар ҳамон рӯи варақ оварда бошад ки чанд имтиёз кадом варзишгар гирифтааст ва хулосабарорӣ мекунанд ва то ҷои муҷозот карда мешавад. Аммо ин ҷо гап сари ҳамон бохти варзишгари тоҷик меравад ки ӯро дигар аз саҳифаи таърихии ин варзишгар яъне бурда намешавад. Вале тамоми мардуми шарафманди тоҷик, тамоми мухлисони санъати муҳорибаҳои омехта, тамоми нафароне ки варзишро мефаҳманд, фикр мекунам медонанд ки Сарварҷон дар ин муҳориба ғолибиятро ба даст оварда буд. Ва агар ба саҳифаи таърихи варзиши меҳан, яъне Тоҷикистони соҳиби истиқлол назар афканем, мо бо чунин мушкилотҳо на яку ду ва он ки даҳу садҳо бор яъне рӯбарӯ гаштаем. Сабаб дар надоштани мураббиҳо, доварони дараҷаи байналмилалӣ мебошад. Бубинед, дар олами зудо мо давроне ки дар майдонҳои ҷаҳонӣ Расул Боқиев баромад мекард, мо бо чунин мушкилот рӯбарӯ гашта будем. Баъдан дар самбо ҳам ва омадани устод Абдуллоев Маҳмудҷон, мо тавонистем ки дар самбо якчанд натиҷаҳои назаррасро ба номи ватани соҳиби истиқлол рақам бизанем, чаро ки он кас ба ҳайси саркотиби дар чанд мусобиқаҳо, яъне ки ба ҳайси саркотиби мусобиқот яъне фаъолият мебурданд ва надоштани ҳамин гуна доварони дараҷаи байналмилалӣ ба қарори ноадолатии доварон оварда мерасонад. Ин ҷои пӯшидан нест. хулас дӯстони азиз, ин фикру ақидаи ман аст ва шумо ҳам ҳақ доред ки дар зери ин видео фикру ақидаҳои худро нигошта карда бошед ва бубинед ки агар мо ба ҳамон муҳорибаи олии Сарварҷон Ҳомидов агар назар афканем, ӯ бе муҳобо тавонист ки дар ҳар як раунд пирӯзиро ба даст оварда бошад, яъне ки имтиёзҳои заруриро ба даст оварда бошад. Вале кори доварон нагузошт ки ӯ аз ин мусобиқот дастболо бигардад ва дар корномаи варзишии худ як бохтеро навишта кунад. хулас, Сарвар дилшикаста намешавем. На ҳар як кас метавонад исми худро дар чунин мусобиқотҳо навишта карда бошад ва ту яке аз нафарони муваффақ дар ҷодаи санъати муҳорибаҳои омехта ҳастӣ ки имрӯз ҳангоми исми Сарварҷон Ҳомидовро гирифтанд, сараввал яъне чеҳраи ту ё қиёси ту пеши назар меояд ва дар ҳақиқат ту яке аз нафароне ки дар мадди аввал тарбияи дуруст ва тарбияи инсонӣ дорӣ ки худованд ба ту чунин як маҳбубиятро раво дидааст. Дилшикаста намешавем, ҳамеша ба пеш ва аз ту умеди зиёд дорем ки дар мусобиқотҳои аз ин ҳам дида болотар ту шарафи Тоҷикистонро дар он ҳимоя хоҳӣ кард.